валютчикои границаи Тоҷикистону Узбекистон, точнее Узбекистон ба Тоҷикистон дар омадан, лекин тоҷик будам ба тоҷикӣ гап задан. Як чира мехостум бирасонам ки ин молу мулки дунё шумо катито намебарин. Инаи шери нара нигоҳ кунед. Салом алейкум бардарон. Общем, валютчикоро эҳтиёт шавед. Як момент ана омадам пул алиш кардан 135 сомонӣ гуфтам. Ман гуфтам майли на валиш мекунем. Гуфтем ки чӣ хеле ки передумад кардан катима. Ман сума ҳисоб кардан сар кардам. Бечора раф реб кардиан. Катимон як амраи дига буд вайра так як 30,000 30,000 вайра фреб кардиан 110 додиан 112 додиан. Як принцип да бигирем гуфтем обратно бо граница броем бо нарафтем. Хулоса бачаҳо дар ҳолате ки шумо границаҳоро перескад накунед Узбекистон, Қазоқистон, мисол Қирғизистон, Тоҷикистон фарқияте надорад, одамизод ҳар хелай. Ай шинос ҳам боша инак да суми калон ҳам мегирад, лучши ҳисоб кунед, чтобы не до понимания на боша ина бачаи мардак. Эҳтиёт кунед, ҳисоб кунед. Калькулятор кабзане бардаро. Намерем қайдга пул майда кунед. Чанд суми доштум майда канам. Хоб, ҳатман ба ҳамон бачаҳо ба валютчико расонед, кадоме ки яке шиносотон бошад, дар ҳамон адресе ки кор мекунанд, дониста монед ки фардо рӯзи қиёмат шумо ҷавоб метиҳед дар ин коротон. Ассалому алайкум.